салом алейкум бародарои азиз, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо тарзи пулкоркунӣ ай интернета нишон метиҳам. Бо ин программа метавонед шумо дар интернет ақаллан суме ки дар интернет расход мекунед ба ҳазур кор кунед. Барои ҳамин то охири видео тамошо кунед. Дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. Чӣ хеле ки мебинед дар ин программа ман аллакай $4.30 кор кардаги ҳастам. Дар ин программа пулкоркунӣ хеле осон ай ва шумоям дуроен дар ин программа пул кор кунед. Дар ин программа ягон хел сум намемонед. Просто реклама мебия, рекламая мебинен ва закрит мекунен. Барои ин шумода сум метиҳад. Бо дар ин программа реферал ҳастай. Шумо дар инҷа медуроен пригласит друга мекунен. ҳар як одаме ки через силкаи шумо дар ин программа дуромада пул кор мекуна, 30% доходи одаме ки шумо дар ин программа даъват карден ба шумо мегузарад. ҳозир ман ба шумо тарзи регистратсия кардан ва пулкоркунӣ дар ин программае нишон метиҳам. Дар охир бошад тарзи пулгирӣ аз ин программае нишон метиҳам. Бо диққат тамошо кунед. Бо силкае ки ман дар таги видео ва дар комментария мемонам медароен рост ба анамин сайт мебиен. Дар ин сайт шумо дар ҷои поён ваш эмайл навистагӣ. Дар инҷа электрони поштатона менависен ва начат зарабатоват интихоб мекунен. баъде ки электрони поштатона навистен ва начат зарабатоват пахш карден, дар электроннаи поштаи шумо сабшени мебия. дар он сабшени логин ва парол барои даромадани ҳамин сайт ва программа навистагиай ҳозир ман ба шумо нишон метиҳам. медароем ба электрони пошта яъне Gmail. чӣ хеле ки мебинед дар электрони поштаи мо сабшени омадагиай ва дар инҷа логин пароли мо нишон додагӣ. парола копироват карда мегирем. логини шумо бошад ҳамон электроннаи поштаи худи шумо мешавад. баъде ки паролтона копия карда гифтен, актироват ивайт интихоб мекунен ва дар инҷа бошад логин паролтона мезанен ва вход интихоб мекунен. дар инҷа бошад шуморо табрик мекунад барои регистратсия кардан. акнун барои пул кор кардан медароем ба Play Market. дар ҷои поиск менависем Globus Mobile. ва программае ки дар рӯи телефон мебинен установид мекунем. баъди установид кардан открит интихоб мекунем. тамом, дигар шумо ягон кор намекунен ва ҳар вақте ки ба шумо реклама мебия, бояд шумо рекламае бинен ва закрит кунен. мисол вақте ки реклама омад, ба шумо ин намехел нишон метиҳад ки есть новая реклама. шумо меҷиқед ва рекламае закрит мекунед. барои ин шумода сум метиҳад. дуюм роҳи сумкоркунӣ дар ин программа шумо метавонед дӯстои худро даъват кунед. барои ин медароен меню ва команда интихоб мекунед. пригласит друга интихоб мекунед ва через социални сетҳо ва мессенҷерҳо шумо метавонед дӯстои худро даъват кунед. вақте ки дӯстои шумо дар ин программа регистратсия карда сум кор мекунанд, 30% доходи одаме ки шумо дар ин программа даъват карден ба шумо мегузарад. чӣ хеле ки мебинед дар ин программа ман бисёр одамое даъват кардаги ҳастам. акнун ҳозир ман барои шумо тарзи пулгириша нишон метиҳам. чӣ хеле ки мебинед ман $4.30 кор кардаги ҳастам. ҳозир боша ҳамин сума дар вебмани кошелок синимат карда мегирам. барои ин аввал медароем вебмани кошелок ва чӣ хеле ки мебинед дар вебмани кошелоки ман $1.32 ҳастай. медароем ба кошелокмон ва номерои кошелокмона копироват карда мегирем ва инҷа мебуроем. барои сума синимат кардан через программа нею через сайт медуроем. барои ин медароем Gmail яъне электрони поштаи худамон. вақте ки ба сайт дохил шудем, финанси интихоб мекунем. чӣ хеле ки мебинед дар инҷаам шоти ман $4.30. барои сума синимат кардан интихоб мекунем финанси, баланс ва дар инҷа перевести средства интихоб мекунем. аймо мепарса вебмани кошелок. чӣ хеле ки мебинед дар вебмани кошелок ай 50
сент зиёд сума синимат карда меша. Яъне шумо ай 50 сент зиёд сум кор карден, метавонен бемалол суматона синимат карда гирен. акнун барои сума синимат кардан мо номерои кошелёкмона вставит мекунем ва дар ҷои сума чанд қадар суме ки мехоҳем синимат карда мегирем. ман $4 синимат мекунам ва перевести интихоб мекунем. як бор дар ниҳоя проверка мекунем, ҳамаш дуруст бошад, продолжить интихоб мекунем ва чӣ хеле ки мебинем заявки моро қабул кардан. чӣ хеле ки мебинем ай баланси мо сум синимат шуд. ҳозир бошад дар электрони почтаи мо сообщение омад ай Globus Mobile. дар инҷа хабар додагиям ки шумо суми худтона синимат кардем. агар ин кора накарда бошед, метавонед дар служба паддержки нависен. ай сабабе ки мо худмон сума синимат кардем, ждат мекунем кае ки сум гузашт, ман видеое барои шумо давом метиҳам. ҳозирашда видеое пауза мемонам. кае ки сум гузашт, барои исбот кардан ки дар ҳақиқат ин сайт пула метиҳад, нишон метиҳам сум гузаштагиа ё не. ва чӣ хеле ки дидестем бародаро, ҳоли айбан 1 соатам нагузаштай ва суми ваъда кардагишона ба мо гузаронданд. барои ин медароем история платёж ва чӣ хеле ки мебинем ахирон бор $4 ба мо гузаронданд. ҳозир медароем ба вебмани кошелёк ва мебинем суми гузаштагира. чӣ хеле ки мебинем $5.32, яъне мо $1.32 доштем, $4 ба мо гузашт, мешавад $5.32. бо ина инҷа сообщенияшам ҳастай ки ай Globus Mobile омадагиай суми ваъда кардагишона 100% ба мо гузаронданд. шумоям метавонем бехавотир дар ин программа дуроен сум кор кунем. як бори дига мегӯям ки ман ссилкаи сайта дар таги видео ва дар комментария мемонам, дуроен сум кор кунед. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. ҳатман дар видео лайк монед ва дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид.